салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон. Ссилка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Барое ки мо бозӣ карда бутонем, мо бояд регистратсия кунем. Дар боло персонажҳои моро нишон додисе, боиси стрелка боша метавонем персонажҳоро дига кунем. Ва шимия даиҷа номона менависонем. Страна даиҷа кадом шаҳре ки мо зиндагӣ мекунем, ҳамон шаҳрро интихоб мекунем. Барое ки шаҳри дар коримона интихоб кунем, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. даиҷа моро чанд намуди шаҳрҳоро нишон додиса, шаҳри дар коримона меёбем, интихоб мекунем. ва American Samoa интихоб мекунам. язик иҷо боша, кадом забоне ки хати мо гап мезанем, ҳамин барномаро мефаҳмем, интихоб мекунем. ва забони русиро интихоб кардем. Барое ки шумо забони дар коритонро интихоб кунед, аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. даиҷа моро чанд намуди забонҳоро нишон додиса, даиҷа забони англисӣ ҳаст, болгарӣ, испанӣ, португалӣ, ҳиндӣ, германӣ, мандарин, бангладеш, франсузӣ, русӣ ва забони индонезӣ ҳаст. ман забони русиро интихоб мекунам. поёнда далера зер мекунем. як бори дигар далера зер мекунем. тамомо регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунем, пулкор кунем. барое ки бозии мо сар шавад, старта интихоб мекунем. бозии моро разрешит пурсиса, як бори дигар разрешита интихоб мекунем. дар настройкаи телефон мо бояд ҳамин бозиро биёвем, гиронш кунем. ин бози рости бозии дам хеле гиронш мекунем ва кабутак мешавад. кабутаки шуд стрелкаи назата зер мекунем ва дарҷаро разрешита интихоб мекунем. як бори дигар старта интихоб мекунем. тамом бозии мо сар шудак, мо дигар ҳеҷ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. дар боло уровни бозии моро нишон додиса, ки ман ҳозир уровни 1 даем. ва поин шуда боша, нишон додагӣ баланси моро чанд қадар пулкор кардем. ҳозир баланси ман 0 барое ки нав бозиро сар кунам. аз тарафи дасти чап боша, иҷода сета значок десе, як соатеро нишон додиса, ки чанд дақиқа мо ҳамин бозиро истифода бурдесем. деюм боша, значоки скорости пулкоркунии моро нишон додиса, сеюм боша 90% шидагӣ. ҳамин вақте нав гиронш мекунем 100%. ва ин поёнда иҷода 100% нишон додагӣ. ҳамин 100% кам шудан гирифт, мо пулкор кардан мегирем. заифи сеанса интихоб мекунем ва продолжита зер мекунем. менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин значоки коробкачаро интихоб мекунем. гарячи приложение ва бозиҳое ки камтар зурдтар ҳастанд мегӯем, дар ҳаминҷа нишоншон додиса, ки метавонем ёро установка кунем, пулкор кунем. приложение задачи ин бозию барнома ҳаст, ай партнёрое ки метавонем дар инҷа бозию барномаро установка кунем, пулкор кунем. бё яча мекушем, мебинем кани чӣ хел бозию барномаҳо дар инҷа ҳастанд. дар настройка гирон мекунем бозиро ва назад меоем. бози иҷа мода загрузка гирон загрузка рафтеса, загрузка ки бучид бозиёро мода нишон метаҳад. ва ина бозиёро мода нишон диса, метавонем ҳамин бозиёро установка кунем, бозӣ кунем, пулкор кунем дар иҷаро. стрелкаи назата интихоб мекунем, бо меоем ҷои бозиё мода ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. поёнтар меоем приложение опроси ҳаст, ки метавонем дар иҷаро пулкор кунем. приложение опроси, яъне дар саволот ҷавоб метавонем, пулкор мекунем. поёнтар меоем ҷамъбозиҳо ҳаст, ҳар як бозиро ки мо установка мекунем 5 дақиқа истифода мебарем, 2000 танга кор мекунем. поёнтар меоем видеои YouTube ҳаст, ки мо метавонем дар YouTube ҳам видео тамошо кунем, пулкор кунем. ҳар видеоро ки дар YouTube 5 дақиқа тамошо мекунем, 2000 танга кор мекунем. ё ман як видеои YouTube мекушам, шумо дар нишон метавонем, ки чӣ хел видеои YouTube дар инҷа кор карда мешавад ва чӣ хел пулкор карда мешавад. дар инҷа ки омадем, заробота интихоб мекунем. видеоро моро дар YouTube нишон додиса, видеоро тамошо мекунем ва ҷудод мекунем, ки таймериш буд шавад. видеоро тамошо кардем, буд кардем, бо бозӣ монда меоем. ва ина галочка салши, яъне мо заданиро иҷро кардему, 2000 танга кор кардем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значокро интихоб мекунем. дар ҷа мо силкаро копироват мекунем, дӯстомонро роӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем, плюс 20% дигар. барои силкаро копироват кардан, копироват ёки поделитсаро зер мекунем, силкаро копироват мекунем, дӯстомонро роӣ мекунем, бо дӯстомон пул бисёртар кор мекунем. аз тарафи дасти рост сеюм значокро интихоб мекунем. дар инҷа ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад, дар ҳаминҷа нишонаш метавад. ҳозир ҳеҷ ка нестай, барое ки ман нав бозиро сар кардам, нав регистратсия кардам дар ҳамин бозӣ. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дар инҷа чанд намуди пулкоркуниро мода нишон додиса, якумаш $25 ҳамиро мекушоем. мехонем, ки дар инҷа чӣ хел пулкор карда мешавад. Присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. аз тарафи дасти чап ҷа нишон дагае, ки дар ҳамин бозӣ ҳозир бозӣ кардесан 2573 нафар. ҳамин бозиро вақташ мондагае 12 соату 37 дақиқа. ҳамин вақт бучид, мо дигар дар инҷа иштирок карда наметавонем. барое ки морам дар бозӣ иштирок кунем, продолжита зер мекунем. таблица лидеровро интихоб мекунем.
дар инҷо бозингарои беҳтарина нишон додааст, ки якум, дуюм ва сеюм ҷоро гирифтагиаст. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. Веха ҳамин вехаро мекушоем. Дар инҷо бошад мо бо се реферал метавонем пулкор кунем. Агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем, 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем, 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем, 50 реферал дошта бошем 1 доллар кор мекунем, 100 реферал дошта бошем 2.5 доллар кор мекунем, 250 реферал дошта бошем 5 доллар кор мекунем, 500 реферал дошта бошем 10 доллар кор мекунем, 1000 реферал дошта бошем 20 доллар кор мекунем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкор кунем. Созда телеконтента мекушоем. Агар шумо TikTok, Instagram ёки YouTube дошта бошед, метавонед дар бораи ҳамбозӣ видео кунед. Ссилкаи видеотонро копировать мекунед, ҷое ки отправить URL-ка своему содержимому нависондагӣ. Ссилкаи видеотонро ҳаминҷа ставид мекунед, баъд ҳамин ссилкаро зер мекунед. Пулкоркунии шумо 20% не 50% зиёдтар мешавад. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан дар поён ҳамин значокро интихоб мекунем. Дар инҷа бошад дар поён вивестиро зер мекунем. Дар боло баланси маро нишон дисед, баланси манолай барое ки нав регистратсия кардам. Поёнда бошад нишон додагиае ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Аз тарафи дасти чап ҷа нишон додагиае ки ҳамин рӯзаи ҳамин бозӣ 3390 доллар гирифтанд. ишан боша ҳамин рӯзаи 3717 доллар гирифтанд. Аз тарафи дасти рост боша ҷа нишон додагиае ки ай саршавии бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтанд. Поёнда боша нишон додагиае ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payer, Hedra, Gcash, DanaCash, Advocash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидасем метавонем пуломона бигирем. Дар бисёри кашлокҳош минимал каш 0.35 USDT, 0.35 USDT 3.5-4 сомон мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.